салом дӯстон, инак дар асри муосир замоне дарсидааст ки бисёр гӯем амалҳоро мо метавонем тариқи интернет аз хона баромада ба амал орем ва барои ин корро иҷро намудан ба мо ёрӣ медиҳанд ҳамёнҳои мобилӣ ё ин ки электронни кошелек ки тариқи онҳо мо метавонем ҳам аз хизматрасониҳои коммуналиро пардохт кунем ва ҳам аз интернет мағозаҳо харид кунем ва баъзе онҳо баъзан карточка ва баъзе онҳо кортҳои худро доранд ва метавонанд ба ҷои корт истифода карда шаванд. Инчунин боз муфидии кор дар он аст ки тариқи ин барномаҳо шумо метавонед аз хориҷ бахусус аз Россия пул гусел кунед ва маблағро қабул карда бошед тариқи барои мисол Сбербанк, Киви ва дигар. Инак оиди ду замимаи муфид. Рафтем. Инак оғоз мекунем аз замимае ки айни ҳол хеле байни мардум машҳур шудааст. тариқи ин замима инчунин метавонед молро харидорӣ намоед ва ба кредит гирифта бошед. ин замима ё ин ки ҳамёни электронӣ мобилни кошелек алиф моби мебошад. барои ёфтани алиф моби дар Play Market кифоя аст алиф набор кунед ва поискро пахш кунед. инак чун ба хубии замима ва корти алифмоби дар он аст ки онро метавонед ба системаи виза ва мастеркард привязка карда бошед ва берун аз Тоҷикистон бо он истифода кунед. яъне шумо метавонед соҳиби корт шавед, соҳиби замима гардед, тариқи он хариду фурӯш кунед. хуби албатта хариду фурӯш ба ғайри хариду фурӯши молу маҳсулот метавонед пардохт намоед хизматрасониҳои коммуналӣ, мобилӣ, эълонҳо. чун мебинед хело инҷо номгӯй зиёд аст. барои насб албатта метавонед бо рақами телефон насб карда бошед, картатонро привязка карда бошед, истифода кунед. албатта барои истифода аз замима шумо пароли худро дошта метавонед, барои он ки касе аз замимаи шумо истифода накунад. ин оиди алиф моби. албатта ба алиф моби инчунин метавонед тариқи Сбербанк ё ин ки Сберкасса аз Россия ё ин ки ба Россия пул маблағ яъне равона карда бошед. дуюм замимае ки мо онро тавсия доданӣ ҳастем, ин DC Wallet ё ин ки қаблан номи он буд Express Pay. ва чун ба ин барнома ворид мешавед, инҷо низ ба шумо кушода мешавад номгӯи хизматрасониҳо. дар боло чӣ мебинед? қисми реклама, яъне метавонед маблағро аз корт ба корти дигар гузаронед, маблағро ба Россия равона кунед, инчунин аз Россия маблағ қабул карда бошед. ба мисоли Сбербанк ба Душанбе Сити, аз Душанбе Сити ба Сбербанк. метавонед тариқи телефонатон ин ҳисоbatонро идора кунед ва ба шумо зарурияти корт бо худ гирон гаштан албатта андак гӯем паст меравад. яъне шумо метавонед хизматрасониҳои тамоман ҳамаи хизматрасониҳо метавонед тариқи замима пардохт карда бошед. ба монанди мисол медаред ба оплатид, инҷо метавонед сотаи связь ва интихоб кунед аз операторони мобилӣ. инчунин метавонед бо ҳамин роҳ гӯем хизматрасониҳои коммуналиро пардохт карда бошед ва албатта ин кори шуморо осон мегардонад. яке аз хубиҳои замима дар он аст ки метавонед тариқи электронии денги Яндекс денги, яъне агар шоти шумо дар Яндекс денги бошад, онро низ пур карда бошед. ва агар шумо маблағро
гузарондани бошед, барои мисол ба Сбербанк тариқи номери телефон ё ин ки тариқи номери карта. аз алифмоби боз хубӣ дар он аст ки шумо метавонед дар мағозаҳо ё ин ки дигар гӯем чӣ бозор, чӣ ошхона, чӣ дигар гӯем хизматрасониҳо тариқи QR-код албатта пардохт карда бошед, ки айни замон асосан Душанбе ва Хуҷанд хеле аз ин хизматрасонӣ зиёд истифода мебаранд. ин буд ду замимаи муфиде ки аз назари мо хеле истифодаи он айни ҳол қулай аст. ин маводи тарғибӣ нест, чун замимаҳо дар асл замимаҳои муфид ва саривақтӣ мебошанд. пас истифода баред, фикрҳои худро нависед, лайк гузоред, шарҳу коммент гузоред, бо мо бошед. барори кор.